Шарҳи муфассали хабарҳо. Ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр моҳи декабри соли равон 146 парвозро аз Россия ба Тоҷикистон ба нақша гирифтааст. Интизор меравад, ки парвозҳо аз шаҳрҳои Москва, Санкт Петербург, Новосибирск, Екатеринбург, Қазон, Красноярск, Краснодар, Сургут ва Иркутск ба шаҳри Душанбе сурат гиранд. Ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр иттилоъ медиҳад, ки фурӯши чиптаҳо тавассути нуқтаҳои расмии фурӯш дар шаҳрҳои гуногуни Россия ба роҳ монда мешаванд. Барои пешгирии ҳолатҳои қаллобӣ аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки чиптаҳоро танҳо аз нуқтаҳои дар боло зикршуда харидорӣ намуда, аз шахсони сеюм ва дигар нуқтаҳо нагиранд. Арзиши чипта дар хатсайрҳои тахлиявӣ бо пуррашавии яктарафа 395 евро муқаррар гардидааст ва дар ҳолати иҷозати иҷрои парвозҳои дутарафа арзиши чипта коҳиш меёбад. Бо мақсади пешгирии паҳншавии бемории сироятии COVID-19, тибқи талабот, кулли мусофирони ба Тоҷикистон сафар дошта бояд талаботи санитариву зиддиэпидемикиро риоя намуда, ниқоб ва дастпӯши муҳофизатӣ дошта бошанд. Мусофироне, ки таби баланд ё аломатҳои беморӣ доранд, ба дохили ҳавопаймо роҳ дода намешаванд. Мусофирон бояд бо худ маълумотномаи ташхиси тиббии COVID-19-ро бо натиҷаи манфӣ, ки давоми 72 соат пеш аз вуруд ба Тоҷикистон дода шудааст, дошта бошанд. Кӯдакони то 3 сола аз пешниҳоди маълумотномаи мазкур озод мебошанд. Бо мақсади аз наздик шинос шудан бо фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва омодагии онҳо ба давраи зимистон, боздиди роҳбарони Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз муассисаҳои тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дорад. Бо ин мақсад вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода аз ҷараёни омодагии муассисаи давлатии Маркази миллии тавонбахшии кӯдакони маъюб Чорбоғ, ки дар ноҳияи Варзоб ҷойгир аст, дидан намуд. Дар ҷараёни боздид масъулини марказ ба вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат иттилоъ доданд, ки барои хуб ва мӯътадил гузарондани фасли зимистон дар муассисаи мазкур захираи кофии сӯзишворӣ ва маводи хӯрокӣ муҳайё карда шудааст. Ҳамзамон Ҷамолиддин Абдуллозода аз ошхонаи муассисаи зикршуда дидан намуда, бо ҷараёни хизматрасонӣ ба бошандагони он шинос шуд. Вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҷиҳати бартараф намудани мушкилот ва камбудиҳои мавҷуда ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. 9 декабри соли 2020 дар шаҳри Душанбе иҷлосияи чоруми Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, даъвати шашум, баргузор мегардад. Дар ин бора қарори раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъвати иҷлосияи чоруми Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, даъвати шашум, ба тасвиб расид. Аз палатаи болоии парлумони Тоҷикистон ба агентии Ховар иттилоъ доданд, ки иҷлосияи чоруми Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, даъвати шашум, 9 декабр соати 14 доир мегардад. Ҳамчунин Шӯрои Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, ки дар иҷлосияи чоруми Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, даъвати шашум, Қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба Қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти прокуратураи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба Қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳукумати давлатӣ, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси мурофиавии иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аудити дохилӣ дар ташкилотҳои бахши давлатӣ, якчанд қонунҳои дигар ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ баррасӣ карда мешаванд. Дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба таври ҳамешагӣ телефонҳои 223 22 14 ва 221 26 95 фаъоланд, ки тавассути онҳо навбатдорон арзу шикоят ва муроҷиатҳои сокинонро ба қайд гирифта, барои ҳалли саривақтии онҳо мусоидат менамоянд. Ҳамчунин бо мақсади таъмини фаъолияти мунтазами соҳаҳои ҳаётан муҳими хоҷагидорӣ дар шаҳр, мусоидат намудан барои ҳалли саривақтии муроҷиатҳо ва мушкилоти шаҳрвандон дар давраи зимистони солҳои 2020-2021 бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аз 3 ноябри соли 2020 ҷадвали навбатдории шабонаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он тасдиқ гардид. Тавре сардори раёсати иттилоот ва робитаҳои хориҷии дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе Абдумаҷид Ҳакимзода дар суҳбат бо хабарнигори агентии Ховар изҳор дошт, ҳар сол бо фаро расидани мавсими тирамоҳу зимистон ҷадвали навбатдории шабонаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он тасдиқ мегардад. менамояд, ки навбатдорон ба ҳалли саривақтии мушкилоти вобаста ба интиқоли барқу гармӣ дар ин давра ва ҳалли дигар масоили рӯзмарра ҳангоми ҳолатҳои фавқулода ӯҳдадор мешаванд. Тибқи қарори нави раиси шаҳри Душанбе дар бораи тасдиқи ҷадвали навбатдории шабонаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он, директорони Ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе, Муассисаи давлатии шабакаи гармидиҳандаи шаҳри Душанбе, Корхонаи воҳиди давлатии обу корези шаҳри Душанбе, Ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Душанбе ва дигар сохторҳои дахлдори шаҳрӣ вазифадор гардиданд, ки ҷиҳати ташкили навбатдории шабона аз ҳисоби кормандон тадбирҳо андешида, вобаста ба хизматрасониҳои коммуналӣ, таъмин намудан бо об, энергияи барқу гармидиҳӣ ва дигар ҳолатҳои фавқулода чораҳои заруриро роҳандозӣ намоянд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ҳамаи сокинону меҳмонони шаҳр хоҳиш менамояд, ки тибқи тарифҳои муқаррар гардида пардохти саривақтии ҳаққи хизматрасонии коммуналиро анҷом дода, истифодаи сарфакоронаи обу барқро риоя намоянд. Мутаассифона, баъзе сокинон дар пардохти ҳаққи хизматрасонии коммуналӣ ба кашолакорӣ роҳ медиҳанд. Набояд фаромӯш кард, ки сари вақт пардохт намудани ҳаққи хизматрасонии коммуналӣ ба фаъолияти самараноки сохторҳои ба он марбут мусоидат менамояд, таъкид намуд Ҳакимзода.